The first question on the WhatsApp is: саволи аввал аз WhatsApp аз Фирдавс Шайх, мудири маркетинг аз Нью-Йорки, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. оё ҷоиз аст ки дӯстони насронии худро бо мелоди Масеҳ табрик кунем? суоле ба ин монанд аз Хадиҷаи Сулаймон дода шудааст. вай донишҷӯи донишкадаe аз Лондон мебошад. оё мо метавонем ки хӯрок ва ҳадияҳое аз дӯстони насрониямон дар рӯзи мелоди Масеҳ қабул кунем? ва суоли ба ин монандро Султонхон низ аз Торонтои Канода додааст. дар ҳоле ки медонем ҷашн гирифтани мелоди Масеҳ ҷоиз нест, вале мо метавонем ки хушадабона дӯстони масеҳии худро бо идҳои мавсимӣ ва ҷашнвораҳояшон табрик кунем. дар ҳоле ки мо аз таҳти дил бо онҳо розӣ нестем, вале мо метавонем ки ба онҳо суханҳои хуб занем ба хотири пойдории дӯстӣ. саволи аслие ки дар умум медиҳанд аз он иборат аст ки оё мусалмон метавонад ки дӯстони насронии худро бо мелоди Масеҳ табрик кунад? ва оё метавонанд ки дар мелоди Масеҳ ба ҳамдигар хӯроку ҳадияҳо тӯҳфа кунанд ва ҳамзамон ҷоиз набудани инро медонанд? оё мо метавонем ки хушадабона ягон сухани хубе гуфта бошем ва ё гуфта метавонем ки бигзор соли нав хушбахтӣ орад ва табрикотҳои дигари соли навӣ? оё инҳо ҷоизанд? он чӣ ки ба табрик кардани ғайримусалмонҳо дар рӯзҳои идашон рабт дорад, аксарияти идҳои ғайримусалмонӣ дар худ ё ширк дорад ва ё бо чизҳое алоқаманданд ки дар шариати ислом ҷоиз нест. пас бисёре аз идҳое ки дар худ ширк доранд ва ё чизҳое доранд ки дар шариати мо ҷоиз нест, табрик кардани онҳо дар он чизҳое ки рӯи рост хато ҳаст, ин амал дар ислом ҳаром аст. аллоҳ дар сураи Моида, сураи 5 ояти 2 мегӯяд: ва дар бирру тақво ба ҳамдигар ёрӣ кунед, яъне дар некӯкориву худотарсӣ. ва оят давом медиҳад: ва дар гуноҳу таҷовуз дастёри ҳам нашавед. аз ин хотир мо наметавонем ба ҳамдигар ёрӣ кунем дар чизҳое ки ҳаром ва ё гуноҳ ҳастанд, хоҳ барои мусалмон бошад ва ё ғайри мусалмон. аллоҳ дар Қуръон дар сураи 25, сураи Фурқон ояти 72 мегӯяд: ва онон ки ба дурӯғ шоҳидӣ намедиҳанд, яъне гувоҳии бар дурӯғ намедиҳанд. инҷо аллоҳ гуфтааст ки муъминон ба дурӯғ шоҳидӣ намедиҳанд. аз ин хотир вақте ки мо ғайри мусалмонҳоро бо иде ки ба шариат зид аст табрик мекунем, пас табиист ки мо бо чизҳое розӣ шудаем ки рӯйрост хато ҳастанд ва мо қабул дорем ки он чӣ ки онҳо мекунанд дуруст аст ва мо хуб медонем ки бисёре аз идҳову ҷашнҳо дар худ амали ширкӣ доранд, махсусан мелод. ҳамин тавр вақте ки мо касеро бо мелод табрик мекунем, ин гӯё чунин аст ки мо мегӯем, яъне мо онҳоро бо иде табрик мекунем ки насрониҳо дар он назаранд ки Исо алайҳи салом, касеро ки онҳо худо ва ё писари худо меноманд, дар 25 декабр таваллуд шудааст. ва онҳо ин мелодро ҳамчун таваллуди худояшон ҷашн мегиранд. барои ҳамин вақте ки мо ба онҳо хушбахтӣ дар мелоди Масеҳро хоҳон мешавем, мо чӣ кор мекунем? дар асл мо онҳоро дар ширкашон табрик карда истодаем ва шоҳидӣ дода истодаем. пок аст Аллоҳ аз чунин айбу нуқсон, ки гӯё Аллоҳ дар 25 декабр таваллуд шудааст. пас дар воқеъ мо ба ин тарз дар амали ширкии онҳо иштирок карда истодаем. ва Аллоҳ возеҳу равшан дар Қуръон дар сураи 25 сураи Фурқон ояти 72 гуфтааст ки муъминон бар дурӯғ шоҳидӣ намедиҳанд. аллоҳ дар сураи 5 сураи Моида ояти 2 гуфтааст: ва дар гуноҳу таҷовуз ба ҳамдигар кӯмак накунед. барои ҳамин вақте ки мо ба онҳо хушбахтӣ дар мелоди Масеҳро хоҳон мешавем, мо шаҳодат медиҳем, мо гувоҳӣ медиҳем. пок аст Аллоҳ аз чунин айбу нуқс, ки Аллоҳ дар рӯзи 25 декабр писар таваллуд кард ва ё наъузу биллоҳ худи Аллоҳ дар 25 декабр таваллуд шуд. ва ҳардуи ин чизҳо билкул зидди омӯзиши ислом аст. Аллоҳ дар Қуръон дар сураи 19 сураи Марьям аз ояти 88 то ояти 92 мегӯяд: ва онҳо гуфтанд: Аллоҳи раҳмон барои хеш фарзанде баргузида аст. дар ҳақиқат сухане бисёр зишт дар миён овардед. ва ҳар касе ки мегӯяд ки Аллоҳ барои худ фарзанде гирифтааст, ин бузургтарин ҷинояту аз ҳадгузарӣ нисбати Аллоҳ мебошад. қариб аст ки аз ин сухани зишт осмонҳо пора пора шаванд ва замин шикофта шавад ва кӯҳҳо бо шиддат дар ҳам фурӯ резанд, ба сабабе ки онҳо барои Аллоҳи меҳрубон фарзанде нисбат медиҳанд ва барои Аллоҳи меҳрубон ҳаргиз сазовор нест ки фарзанде дошта бошад.
дар осмонҳо ва замин ҳеҷ касе нест магар он ки дар рӯзи қиёмат хоксор ва бандавор назди Аллоҳи раҳмон меояд. Ва акнун тасаввур кунед ки мусалмонеро ки мегӯяд ба як Аллоҳ имон дорад, ба тавҳид имон дорад, бар зидди ширк аст ва онҳо мелоди хушбахтонаро орзу мекунад ва онҳо шоҳидӣ медиҳанд ки гӯё рӯзи 25 декабр Аллоҳ фарзанд таваллуд кард. Ин бузургтарин гуноҳ аст. ва ба сабаби ҳамин қариб ки тамоми уламои барҷаста ва асрҳои миёна гуфтанд ки ин ҳаром аст. мувофиқи қавли шайхулислом ибни Таймия, табрик кардани ғайри мусалмонҳо бо идҳояшон ҳаром аст ва ҳатто ба ҳамдигар хӯрок додан ё либоси идонаи онҳоро ба бар кардан ва ё обозӣ кардан ё ин ки оташбозиву мушакпаронӣ кардан дар идҳои кофирон, ҳамаи инҳо ҳаром аст ва мо набояд дар ҷашн гирифтани ин идҳо иштирок карда бошем ва ҳатто наметавонем ки онҳоро дар ин рӯз табрик карда бошем. ва шайхулислом бисёр возеҳ баён карданд ки ҳамаи инҳо ҳаром ҳастанд. Ин дар ислом мумкин нест. ба назари ибни Qayim бошад, ӯ мегӯяд ки табрик кардани ғайри мусалмонҳо дар иду ҷашнвораҳояшон ки аксарияташон ба ширк ва чизҳои ҳаром омехта шудаанд, қатъиян дар ислом ман аст. ин табрик кардан ба монанди оне аст ки барои мисол касе ки зино мекунад ва ту ба ӯ мегӯӣ он чизе ки ту мекунӣ бисёр хуб аст, ва ё ба касе ки нӯшокиҳои масткунанда менӯшад ту мегӯӣ он чизе ки ту мекунӣ бисёр хуб аст. ҳамаи ин гуноҳ аст. барои ҳамин вақте ки шумо онҳоро бо идашон табрик мекунед, шумо ба дуруст будани он чизе ки онҳо мекунанд розӣ мешавед ва ин тамоман ҳаром аст. ҳамин тавр ҳамаи он уламое ки шумо ёфта метавонед, уламои барҷаста ва асри миёна, онҳо мегӯянд ки ин ҳаром аст. имрӯзҳо шумо баъзе аз уламоеро дар меёбед ки мегӯянд ки ин амал дуруст аст, барои он ки ояте дар Қуръон нест ки моро аз табрик кардани онҳо ва ба ҳамдигар ҳадия додан ва ғайра манъ карда бошад. аммо ин шумори андаке аз уламо ҳастанд ва онҳо аз уламои барҷаста пайравӣ намекунанд. ҳамин тавр ба фикри ман ба қавли шайхулислом ибни Таймия ва ибни Qayim мувофиқам ва ҷумҳури уламо мегӯянд ки табрик кардани кофирон дар рӯзи ҷашнвораҳои динии онҳо ва идҳояшон ҷоиз нест. агар шумо бихонед қариб ки ҳамаи уламои барҷаста инро манъ мекунанд, ба фикри ман ба насрониҳо мелоди хушбахтонаро таманно кардан манъ аст ва ҳатто ба онҳо суханони хуб гуфтан, то ба онҳо нармхӯ бошед. гуфтани таърифҳои мавсимӣ ва ё гуфтани рӯзи хушеро бароятон хоҳонам ва гуфтани суханони хуб ба ғайри мусалмонҳо ҷоиз аст бе ягон муаммо. вале гуфтани ин қабил суханҳо айнан дар идҳои динии онҳо ва табрик кардани онҳо ба муносибати ин идҳо ин ҷоиз нест. чунки агар шумо онҳоро бо ин идҳояшон табрик кунед, ин маънои онро дорад ки шумо ин идҳоро ташвиқ медиҳед ва шумо бо онҳо мувофиқед ки ин мамнӯъ мебошад. дар акси ҳол хостани фарзанди нек ё саломатии хуб ё бойгарӣ барои ғайри мусалмонҳо ҳамаи ин хуб ва ҷоиз аст, вале қасдан гуфтани ин дар идҳои динии онҳо ва ташвиқи он идҳо мувофиқи ман ва мувофиқи ҷумҳури уламо ин ҷоиз нест. ва ҳамчунин иштирок дар ҷашн гирифтан ва ба ҳамдигар тӯҳфаҳо ҳадия кардан ё либоси идонаи онҳоро ба бар кардан низ ҷоиз нест. ман боз илова карда мегӯям ки мо бисёр мусалмонҳои тоҷир дорем ки кӯшиши ба даст овардан ва фоида кардан дар ин идҳои ғайри мусалмонҳоро мекунанд ва шумо хоҳед дид ки онҳо борҳои махсуси ба мелоди масеҳ рабтдоштаро ба фурӯш доранд ва ҳамчунин тахфифҳои дивалӣ дар ҷашнҳои бутпарастон ва онҳо мехоҳанд аз инҳо пули зиёде ба даст оранд ва ба фикри ман ҳатто ин ҳам ҷоиз нест. дар ҳамон вақте ки ту фурӯши чизҳои ба мелоди масеҳ рабтдоштаро оғоз мекунӣ, ин маънои ризогии ту бо мелоди масеҳро ифода мекунад. дар навбати худ ту боз розӣ ҳастӣ ки Аллоҳ аз ин чизҳо пок аст, фарзандеро 25 декабр таваллуд кардааст ва ё ту розӣ ҳастӣ ки худи Аллоҳ дар ин сана таваллуд шудааст. наъузу биллоҳ, пок аст Аллоҳ аз чунин чизҳо. хулоса, барои мусалмон табрик кардани ғайри мусалмонҳо бо идҳои динияшон, иштирок кардан дар онҳо, ба ҳамдигар тӯҳфаҳо ҳадия кардан ва ё ҳатто тиҷорат кардан бо истифода аз имтиёзҳои ин ид ва гуфтани оне ки мо тахфифҳо бахшида ба мелоди масеҳ дорем, инҳо ҷоиз нест ва ин аз рӯи шариат дуруст нест. шояд ҳастанд баъзе аз номусалмонон ки намефаҳманд ва ҳатто метавонанд ки хафа шаванд ва ман ба онҳо мегӯям ки мо дар идҳои худ касеро аз ҷумлаи ғайри мусалмонон маҷбур намекунем ки то онҳо иштирок кунанд ва моро бо идҳоямон табрик кунанд. тасаввур кунед, агар ҳиндуе ки аз гӯшт парҳезкунанда бошад, биёяд ва маро ба хотири иди қурбон, идул адҳа табрик кунад ва бароям хоҳони хӯроки болаззат шавад.
чунки ӯ боварӣ надорад ки гӯштро хӯрдан ҷоиз аст, гӯшти говро. ман хафа ва озурда намешудам агар ӯ омода бароям хоҳони хушбахтӣ дар иди қурбонро намекард. тасаввур кун, агар ман ба ҳамаи ҳиндуҳо бигӯям, ҳатто ба онҳое ки аз гӯшт парҳез мекунанд, шумо бояд биёед ва маро бо иди қурбон табрик кунед, онҳо метавонанд хафа шаванд. агар ин ба онҳо ғайри мақбул бошад, чӣ хел онҳо омода маро бо иди қурбон табрик мекунанд ва чуноне ки медонем мо гӯсфанд, буз ва ё говро ба қурбонӣ меорем, чун онҳо фикр мекунанд ки ин кори дуруст нест. Барои ҳамин ман фикри онҳоро эҳтиром мекунам. Пас ғайри мусалмонҳо бояд фикру ақидаи маро низ эҳтиром кунанд. Ман интизори онро дорам ки насронӣ фикри маро эҳтиром мекунад. Акнун як суол ба миён меояд. чӣ мешавад замоне ки як насронӣ омада туро табрик кунад ва ту ҷавоб дода наметавонӣ? фарз кардем ӯ ба ту мегӯяд ки мелоди масеҳ муборак ва ту ҷавоб дода наметавонӣ ба ту низ муборак, чун ин ҷоиз нест. дар ин ҳол чӣ кор мекунӣ? беҳтараш хомӯширо ихтиёр кардан аст. ва боз беҳтарин чизе ки шумо дар ин ҳол карда метавонед, агар шумо диншиносии муқоисавиро донед, агар шумо маърузаҳои маро гӯш карда бошед, беҳтараш ҳақиқатро ба ӯ гӯед. вале шумо ҷавоберо надонед, беҳтараш хомӯш истед. ва ё шумо гуфта метавонед салом ба ту, ё ин ки гуфта метавонед бигзор Аллоҳ туро ҳидоят кунад. хостани ҳидоят ба роҳи рост ин беҳтарин дуо дар ҳаққи ғайри мусалмон мебошад. вале агар ғайри мусалмон наздам ояду маро ба мелоди масеҳ табрик кунад, ман аз ӯ мепурсам ки чаро ту ин иди мелодро ҷашн мегирӣ? ӯ ҷавоб хоҳад дод ки ҷашни мелод ин мавлуди Исои Масеҳ дуруд бар ӯ мебошад. пас ман аз ӯ мепурсам, оё китоби муқаддас Библия мегӯяд ки Исои Масеҳ 25 декабр таваллуд шудааст? ва ҷавоб на. дар ягон ҷои Библия гуфта нашудааст ки Исо дуруд бар ӯ санаи 25 таваллуд шуда бошад, вале 25 декабр рӯзи таваллуди худоёни бутпарастон мебошад. худоёни бутпарастон ки то замони таваллуди Исо алайҳиссалом вуҷуд доштанд. дар мифологияҳои юнонӣ ва дар бисёр дигар мифологияҳое ки онҳо бовар доштанд, ин рӯзи таваллуди худои онҳо буд. баъзе аз онҳо бовар доштанд ки ин рӯзи таваллуди писари худост ва дар мифологияҳои гуногун, дар фалсафаҳои гуногун ин ҳамчун санаи 25 декабр машҳур буд. аз ин рӯ масеҳиён барои оне ки инро мардуми он замон ба осонӣ қабул кунанд, онҳо гуфтанд ки Исои Масеҳ алайҳиссалом 25 декабр таваллуд шудааст. дар воқеъ, агар шумо Библияро хонед, он ҷо гуфта шудааст ки Марьям дуруд бар ӯ, модари Исо алайҳиссалом, дар охирин моҳи ҳомиладориаш Аллоҳ аз ӯ хост ки то дарахти хурморо биҷунбонад, то меваҳо биафтанд. ва мо медонем ки меваи хурмо дар фасли зимистон не, балки дар тирамоҳ мепазад. ва аз ин далел мо мефаҳмем ки вақте Исо алайҳиссалом таваллуд шуд, фасли зимистон набуд, балки фасли тирамоҳ буд. бинобар ин Исо алайҳиссалом дар асл моҳи декабр ва санаи 25 ин моҳ таваллуд нашудааст. ҳамин тавр вақте ки насронӣ аз ман мепурсад, ман ба ӯ равшанӣ медиҳам, яъне ӯро даъват мекунам. ман мепурсам Исо алайҳиссалом кӣ аст? ва ӯ ба ман мегӯяд Исо ин худои бузург аст. пас ман ба ӯ мегӯям, оё ту метавонӣ ки бароям як изҳороте аз тамоми Библия биёварӣ, аз ҳар ҷои он ки як маъноро ифода карда, дар он худи Исо алайҳиссалом гуфта бошад ки ман худо ҳастам, ва ё ҷое ки гуфта бошад ба ман ибодат кунед. агар ту дар даъват кардан хуб бошӣ, ту метавонӣ идома диҳӣ ва ту метавонӣ далелҳоро барояш биёварӣ. ҳамин тавр дар ин ҳолатҳо, агар ту дар муқоисаи динҳо хуб маълумотдор бошӣ, пас ту метавонӣ ки аз ин имконият барои даъвати онҳо ба ислом истифода кунӣ. аммо дар ҳеҷ сурат ба коре ки онҳо мекунанд розӣ шуда наметавонӣ ки ин дуруст аст. Аллоҳ возеҳу ошкор дар Қуръон баён кардааст. дар сураи 3 Оли Имрон ояти 110 كنتم خير أمة أخرجت للناس. шумо беҳтарин уммате ҳастед аз миёни мардум падид омада. ва сабабе ки Аллоҳ моро хайра умма, яъне беҳтарин уммат номидааст, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. барои оне ки мо амр ба маъруф ва наҳӣ аз мункар мекунем ва ба Аллоҳ имон дорем ва моро беҳтарини уммат, беҳтарини мардум мегӯянд, барои оне ки мо ба корҳои нек фармон медиҳем ва аз корҳои ношоиста боз медорем. аз ин рӯ мо бояд онҳоро ба сӯи ҳақиқат даъват кунем ва аз корҳои ношоиста боз дорем. ва ту ҳамроҳи онҳо дар он чизе ки нодуруст аст наметавонӣ ки иштирок кунӣ ва ту онҳоро наметавонӣ ки бо муносибати идҳои динияшон табрик кунӣ, чун ин зидди омӯзиши ислом аст. он чизе ки шумо бояд нисбати онҳо кунед, ин аст ки онҳоро ба тавҳид даъват кунед ва онҳоро насиҳат кунед. шумо метавонед ки навори маро дар бораи монандӣ байни ислом ва масеҳиятро гӯш кунед ва оё Исо алайҳиссалом ба дар овехта шуда буд ва ё на, ва оё Исо алайҳиссалом худо ҳаст, ва дигар наворҳои гуногуне ки ба шумо маълумоти чӣ хел ба ислом даъват кардани насрониҳоро дар арафаи ин ҷашни мелоди масеҳ медиҳад. умед дорам ки ба саволатон ҷавоб додам. бародарон ва хоҳарон, барои мо бо паҳн намудани видеоҳо дар сомонаҳои интернетӣ кӯмак кунед.